дуруд бинандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи оне мебошад, ки душманони пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам мехостанд ҷасади ӯро аз қабри шарифаш бидузданд. чун ҳарвақта файзиддинам ба шумо. бо набии аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳатто баъди маргаш ҳам то ҳол душманиро идома медиҳанд. бехудоён ҳатто кӯшиш карданд ҷасади поки ӯро аз қабри шарифаш, ки дар масҷиди набавӣ воқеъ аст, бидузданд. ҳатто ки онҳо қариб ба ин мақсади нопоки разилашон мерасиданд. ин бехудоён нияти рабудани ҷасади муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро доштанд, ки ин соли 557 ҳиҷрӣ буд ва ба соли 1162 мелодӣ рост меояд. ин ҳодиса дар ҳама китобҳои таърихи Мадина ва ё таърихи Масҷиди Набавӣ дарҷ гаштааст. барои намуна, китоби таърихи Мадинаи Барзанҷӣ, таърихи Мадинаи Сумҳудӣ, таърихи Бағдоди Ибни Наҷоро, Ар-Рияд ан-Назирати Муҳиббуддин ат-Табарӣ ва дигар китобҳое ки дар бораи таърихи Мадина ва Масҷиди Набавӣ аст, оварда шудааст. дар ҳамаи ин китобҳо ин ҳодиса пурра дарҷ гаштааст. аммо баъзе аз олимҳо аз рӯи кина бар ислом ин ҳаводисро на он қадар саҳеҳ мешуморанд. яке аз шабҳо осмонро абрҳои сиёҳ фаро гирифт ва бе ист раъду барқ пурсару садо мезад. ҳокими одил ва худотарси он замон Маҳмуд Нуриддин Занкӣ буд. он шаб вай дар хонаи худ дар ҳуҷрааш хоб буд. вай бисёр одами росткор ва худотарсу худогоҳ буд. шабҳо намози шабона дошт ва он шаб худованд худ медонад, ки он шаб вай чӣ қадар зикри худро ба ҷо оварда буд. ва дар ҳамон шаб Маҳмуд Нуриддин Занкӣ ба хобаш паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам медарояд, ки дар замони зинда буданаш гуфта буд: касе маро дар шаби хобаш дид, ба дурустӣ ки маро дидааст, чунки шайтон худро ба шакли ман дароварда наметавонад. паёмбар ба хоби Маҳмуд медарояду мегӯяд: эй Маҳмуд, маро аз ин ду мард наҷот деҳ. паёмбар дар вақти гуфтани ин сухан дасташро ба сӯи ду марди сиёҳпӯст, яъне нигер, нишон медиҳад, ки Маҳмуд ба хубӣ чеҳраи онҳоро мебинад. маҳмуд ба як даҳшат аз хоб парида бедор мешавад ва дарҳол ба паямбар салавот фиристоданро шурӯъ мекунад. худованд доност ки чӣ қадар салавот мегӯяд ва боз сарро ба болишти хоб мемонаду хоб меравад. паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам боз ба хобаш медарояду ба ӯ мегӯяд: эй Маҳмуд, маро аз ин ду мард наҷот деҳ. маҳмуд бошад бо як даҳшате боз аз хоб парида мехезаду боз ба паямбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам салавот мефиристаду боз ба хоб меравад. паямбар бори сеюм ба хоби Маҳмуд медарояду боз мегӯяд: эй Маҳмуд, маро аз ин ду мард наҷот деҳ. баъд аз ин Маҳмуд боз аз хоб бедор мешаваду ба худ мегӯяд: ҳаром буд бар ман хоб, ва аз ҷой бархосту ба назди вазири худ Ҷамолуддин ал-Мусиллӣ рафт, ки ӯ низ бениҳоят худотарс ва одил буд. ба ӯ аз хоби худ нақл кард ва гуфт, ки ин хобро пайҳам 3 маротиба дидам. вазири донишманд ба ӯ тавсия дод, ки дигар вақти хоб рафтан нест, эй султон. хубаш ба асп савор шуда зуд ба сӯи Масҷиди Набавӣ раҳсипор шавед. маҳмуд ба гапи ӯ гӯш дода, дар хурҷинҳои худ каме тӯшаи роҳ ба як миқдори дигари маблағ бо худ гирифту ба сӯи Масҷиди Набавӣ ба шаҳри Мадина рафт. ба Мадина расида, аввал ба Масҷиди Набавӣ медарояду намоз мегузорад. баъдан ба сӯи қабри паямбар мераваду ба аҳли қубур салом мефиристад. баъди ин ӯ дар як гӯшае мешинаду фармон медиҳад, ки ба наздаш ҳамаи мардуми Мадинаро биёред. ман мехоҳам хайре кунам ва мехоҳам онро бо дасти худам ба онҳо бидиҳам. вай бо ин тарз мехост аз миёни аҳолии Мадина он ду нафарро, ки паямбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар хобаш нишон дода буд, ёбад.
маҳмуд шахсан як ба дасти аҳолии Мадина хайротро тақдим кардан гирифт ва то ба охир назора кард, аммо он ду мардро дар миёни онҳо пайдо накард. маҳмуд аз ҷой бархосту пурсид: оё мондааст касе ки ба назди ман наомадааст? мардум ба ӯ ҷавоб доданд ки не. аммо аз байни онҳо як марде гуфт: ҳама омаданд ба ғайр аз ду марде ки дар ҳуҷраи барангии қабри пайғамбар зиндагӣ мекунанд. оё медонед он ду мард кӣ буданд? онҳо ду душмани ислом буданд. сару либоси муслимонӣ ба бар намуда боигарии зиёде доштанд ва худро аз бандагони обид нишон медоданд, ки гӯё барои зиёрати масҷиди набавӣ ва қабри паямбар омаданд. мардум онҳоро дар ҳуҷраи бари қабри паямбар ҷой доданд, аммо онҳо барои ба анҷом расонидани як гуноҳи хело ҳам бузург ва даҳшатовару нобахшиданӣ омада буданд, на ин ки зиёрат. он шахс идома дод: он ду мард хело ҳам мардони солеҳ ҳастанд. онҳо наомаданд, аммо онҳо ба пулу мол ниёз надоранд. маҳмуд гуфт: онҳоро ба назди ман биёред, дарҳол биёред. бо қаҳр ин суханҳоро гуфт. ҳар дуи он мардро ба наздаш оварданд. вақте ки онҳоро дид, дод зада гуфт: саллаллоҳу алайҳи муҳаммад, саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи муҳаммад. валлоҳи ин ҳар дуи онҳост. валлоҳи ин ҳар дуи онҳост. дар куҷо шуморо ҷой карданд ва дар куҷо зиндагӣ мекунед? аз онҳо пурсид ба қаҳр маҳмуд. дар ҳуҷраи бари қабри паямбар, ҷавоб доданд онҳо. маҳмуд бо ду зердасташ ҳар дуи он мардро пеш дароварду ба сӯи ҳуҷраи онҳо рафтанд. мардум бошад намедонистанд ки чӣ рух дода истодааст ва аз асли масъала бехабар буданд. дар утоқи онҳо ду китоби Қуръон, боз як ҷуздони калони пур аз пул ва дар рӯи пол як намаде буду тамом. маҳмуд фармон дод ки намадро бардоред ва онҳо он намадро бардоштанд. дар зери он намад туннелеро пайдо карданд, ки рост ба сӯи қабри шарифи паямбар саллаллоҳу алайҳи вассалам канда шуда буд. ин бехудоён туннелро канда то ба қабри паямбар расиданд ва ҳар гоҳе мехостанд лаҳадро сурох кунанд, раъду барқ наъра мезад. онҳо каме мунтазир мешуданд ва боз мехостанд сурох намоянд, ки боз ҳаво раъду барқ мезад. ҳамин тавр онҳо 3 маротиба кӯшиш карданд, аммо натавонистанд ва фикр карданд ки борон мумкин биборад ва ин корро ба пагоҳ гузоштанд. ин 3 дафъае ки онҳо кӯшиш намуданд, ин он замоне буд ба хоби маҳмуд паямбари худо саллаллоҳу алайҳи вассалам медаромад. маҳмуд вақте туннелро дид, аз ғазаб аз гулӯи ҳар дуи онҳо зер карда, онҳоро ба девори ҳамон ҳуҷра зер кард. худованд ба маҳмуд ин каромотро насиб гардонид ва бо ин нишон дод ки аллоҳ ба ҳама чиз қодир аст. аллоҳ ҳабибашро дар ҳаёт буданаш ҳифз намуд ва баъд аз маргаш низ дар паноҳаш нигаҳ хоҳад дошт ва ягон инсон ба ӯ зарар нахоҳад расонд, ҳамеша ва дар ҳама ҷо. агар ҳама бехудоён ва кофарон якҷо шаванд ва нияти заррае ба набии худо саллаллоҳу алайҳи вассалам расонидани зарар шаванд, ин ба онҳо муяссар нахоҳад шуд. худованд мегузорад ки ҳабиби ӯро касе зарар расонад, чунки қабри ҳабибашро худованд шариф гардонид ва то рӯзи қиёмат касе ба қабри ӯ заррае зарар нахоҳад расонд.